президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 7 апрели соли 2023 дар қасри миллат бо кадрҳое ки ба вазифаҳои раҳбарӣ дар сохторҳои вазорати корҳои дохилӣ ва корхонаи воҳидаи давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ таъин гардиданд мулоқот карда, ба онҳо гуфтааст, кадрҳои ҷавон вобаста ба таҳдиду хатар ва ҷиноятҳои замони муосир бояд пайваста омӯзанд ва бо истифода аз технологияи муосир сатҳи донишҳои тахассусии худро боз ҳам баланд бардоранд. поквиҷдонона, содиқона ва бо масъулияти баланд манфиатҳои миллату давлатро аз ҳама манфиатҳои дигар боло гузошта, бо дасту дили пок ба нафъи давлату миллат хизмат намоед, таъкид кардааст Эмомалӣ Раҳмон ба ин кадрҳои нафтаин. Хадамоти матбуоти президент гуфт, ба мақомҳои раҳбарии ЖКХ кадрҳои ҷавону корозмуда ва ба мақомҳои раҳбарӣ дар вазорати корҳои дохила кадрҳои соҳибтаҷрибаву тахассусманд таъин шуданд. аз ҷумла бо қарорҳои ҳукумат Ғафурзода Ҷурахон Муҳаммад ва Ҷаборзода Хуршеди Бурӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якум ва муовини мудири кулли корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ озод карда шуда, Достизода Абдулазиз муовини якум ва Расулзода Раҷабалӣ муовини мудири кулли ин корхонаи давлатӣ таъин карда шуданд. ҳамчунин маркази матбуоти вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон хабар дод ки дар мувофиқа бо президент сардорони шӯъбаҳои милитсия дар 22 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ иваз карда шуданд.